Просто Дина, ты гуфти ки ма ҷин да бовар надорам. Мисол вақте дин аввал буд баъди чизо техникаи чизо биромадагиай. Ту согласен ҳасти қати ҳами гапи ма? 60-70% ҳами дашноми додагӣ ма мнение ма буд ки ту мада ответ битӣ ма қати ту биром. Агар ма просто так ответ медодум, ту мада намеромадӣ, ма мисол мада ответ намедодӣ, ҳоли мара прамои эфир добавит намекардӣ. Зардуштӣ ҳастӣ? خودت زردشتی هستی. даже حتی ما یک امر معروف گوش کردگیم که بسیارترگی جنو در حاجتخانه هسته گفتنی هست. هم خیلی ما امر معروف گوش کردم که در حاجتخانه در آمدی باید در سر تاقیمانی یا شبکه که جنو در حاجتخانه هم هستن یک نمودش. ما همین امر معروف گوش کردگیم. همین دو روز پیش من در اپشید زندگی می‌نمودم مسکو دا. درآمدم من خیلی درآمدنی بودم تنهایی لیچ شورتیک دارم خلاص جا اکای ازبکستانی ملا هم جا که پیش درو نماز میخونیم گفت این خیلی نداره که مقصد به هم رسی گفت که مقصد الله در قرآن نوشته ایراد مقصد جنت میزنه گفت همی تنهایی لیچ کتاب درو گفت مقصد ایر الله گفته اگر بخوای نخوای باید را بکنی در سر ده توقی که با بدرو گفت خدای چند تا دومولوی خیلی عقیده داشته باشه باور کنید نمیدونم. همین کدام دومولوی که گفت است که توقی پوشه درنی حاجتخانه دروی جین نمیزند من نمین کدام دولا وای من نمیگم نمیزند خوبتر میگه من فهمیدگیم همین کسی که گفت است وای سرش گوجی خیده است همین توقی مون دردی به پایان پیرف جان دردی به پایان. سلام علیکم شیرینار خوب هستید تینچ هستید خوب میشوه رحمت камтар мазам нест рости гап қиртақдар шидагӣ мумкин камтар овозон безеб хай узур просто браҷон дин ҳамия эфирта тамошо кардум бисёр гапои нотуғрӣ бисёр гуфтӣ может быть мам нотуғриём может быть но просто насколько я знаю что ну много чего ты неправильно сказал там ман худам браҷон худам тоҷикам айёвон мешам در России уже زیاده уже 22 سال شده. ну конечно я 22 سال در اینجا زندگی نمیکنم میرم میام اگه مثال همین زندگیم در همین جای بگم ده روزی همین جای просто دینا تو گفتی که ما جین در باور ندارم مثال در دین با техника و ماشین و چیزا را دروردی که تو اگر مثلا تلفن استفاده برده میتونی ما 100% میتونم گفتی او مردک تو را جواب داد که تو 100% نمیتونی تو گپی همون راضی نشدی برای چی انی غیر مو هم میدونیم لوبوی کس میدونه که ما 100% گارانتی میتونم که تو تلفن 100% گفتی میفهمم نمیتونی 100% فهمیده لیکن تو همین تلفن در دین مقایسه کردی در دین دروردی دین وقتی دین اول بود بای چیزو техникаи چیزو биромадагиай. ту согласен ҳасти қати ҳами гапи ма? мисол ҳами техникаву ҳами чизоро ҳамара қуръон гирифтагиан ку дин пеш аз ино ҳами чи биромадагиай. ту меги ки ма телефона 100% мефаҳмам. телефон дора нозукиҳое ки дора функсияҳое ки кодое ки мезани чӣ чизо ту наметавонӣ 100% фаҳмида. хуб ҳамчунин мошина гуфти ронанда ҳамун мошинам ту ҳамин сохти ма мисли ма метавонӣ ронанда газай муфт тормоз фарқ мекунӣ аки ин хеле ки биги ронандаи сад нести браҷон ҳамидӣ тоқат кунед ина ту ҳоз дромадӣ мара браҷон бародар гуфтести лекин пеш ту комментария монди ма я дақиқа ма гап шуморо набридам аз ҳамин сабаб ман гуфтам ки ма дашномам додагиём ҳо дар ма ишта бо метонам ки бахшиш барое ки бахшиш пурсидани ҷои чи нест ма дар сари просто як чихел шид нервиём вайрон шид бигем ма ҳамин гап ма бахшиш мепурсам ин ҷои ягон чиш нест некем ки гапи ту нотуғригиш дар ҳамун ҷо бисёр буд ку браҷон тоқат кунед хулоса ман шуморо шинохтам аз комментаритон барои ҳамин гуфтам хуб бибинед шумо медароед як видеонаоро тамошо мекунед не масалан шумо чӣ гуна мусалмон худро ҳисоб мекунед ки медароед як одаме ки ба шумо
на зарараш на суханаш ягон манфиати бад кардаги нест ба шумо медоред ба вай ҳамин гуна коммент мемонед ҳақораташ мекунед маҳоли оё пеши дуруст гафта аст маҳози манфиатҳои ту залали ту расидаги ай видеои малиш додагӣ ё ҳастае ки ма бар ин чизо метавонам тоқат кунед мушкиле нест бед баҳс мекунем хуб оё и дуруст аст дар исломӣ дар мусалмонӣ 100% дуруст нест дашном додан 100% ман дар ин гапат ман розӣ мешавам чӣ дуруст нест бибинед ҳамин ҳамсояи паямбар ҳамун яҳуде ки партофҳоя хонаш да мепартофт бор як тасаввур кунед ки хоб ман ҳамун яҳуд шудаму ман ҳамун ба паёмбари ислом ҳамин партоф мепартом да хонааш ҳамун паёмбар масалан як гапи бад задагӣ нестааст ва кай ки ман касал шудам маро омада хабар мегирад хоб шумо чӣ гуна мусалмон ҳастед ки медароед ҳамин гуна коммент менависед шумо мегӯед ки ман асабӣ шудам анаки бес ман як гап мегӯм ход ту маро бовар кунӣ хо не иншалло фардо рӯзи қиёмат гапам да ҷавоб метавам ман дашнома барои чӣ додум ай ҷиҳатиш 60-70% ҳамин дашноми додагӣ ма ай мнени ма буд ки ту ма да ответ битӣ ма қатъи ту буром агар ма просто так ответ медодум ту ма да намеромадӣ ма мисол ма да ответ намедодӣ ҳоли мара прамои эфир добавит намекардӣ бародар ма анами мисл дар галаваи ма омадан дар калима ки ма бояд ма як чӣ бугум ки ҳамин да сахт бираса ҳамин мара дар прамои эфир добавит кунам ма қатъи ҳамин одам гап занам медонед чи аст ман медонам кори ман нотуғрия ман гуфтам ки ман бахшиш мепурсам ма бародар ба ин ягон ҷои чиш нест бародар камтарак тоқат кунед шумо намедонед ки чӣ дар дили одам ҳаст шумо намедонед ки чӣ оянда мешавад фаҳмидед ман инҷа ҳазорҳо коммент мемонанд ҳазорҳоро даъват мекунем мо аз ҳеҷ чиз агар ки шумо дирӯз бародар агар ки шумо ҳамун дирӯз гуфтед ки ман тамошо кардам чизи шумоя чиза эфири шумоя дар ҳамун ҷо шумо бояд мефаҳмидед ки ман ҳамаро даъват кардистам ман аз ҳеҷ кас даст накашидастам ман худам ҳатто даъват мекунам ҳама корам нест фаҳмидед ва ҳозир бошад ҳозир бародар ана тамом яъне ман даъват мекардам фаҳмидед шумо инро медонистед ана шумо дашном кардед барое ки шумо тоқат надоштед ва хулоса як ҳамин шайтони васвасаи шайтона гирифтор шудед хулоса як гуноҳ кардед хоб ба ҳар ҳол мушкиле нест ана худо бубахшад ба ҳар ҳол гапа 100% рост ман ба кала мегирам ки ман гуноҳ кардам лекин ман айҷиҳате ки ман ҳамин қатъи шумо суҳбат кунам дуруст худо бубахшад ана ки бед оиди ҷин бигзарем майли ин рӯз албатта ки мавзӯъ дигар буд хуб ба ҳар ҳол ман мехоҳам ба шумо ҷавоб диҳам бибинед ман дар видеонавор чанд бор гуфтам ва имрӯзам мегӯям ва дар назди тамоми домуллову ҳоҷиви дигарушам мегӯям ки ман боварӣ дорам ки ҷин ҳаст ман нагуфтам ки ҷин нест ман гуфтам ки ҷин ҳаст як бор не чанд бор гуфтам ман боварӣ дорам ки ҷинра худо офаридагӣ ҳаст ва дар ин дунё ҷин ҳаст аммо чӣ гуна мо медонем мо дидан наметонем вайҳо моро дидан метонанд ва пас аз мурдаи мо хулоса рӯзи қиёмат мо онҳоро мебинем онҳо моро намебинанд ман ба ин бовар дорам чунки дар Қуръон ҳамин гуна омадагӣ ҳаст ман ба чиз боварӣ намекунам гуфтам ман боварӣ намекунам ки ҷин ҳамун ҷин даруни бадани одам медарояд ва даруни ҳамин бадани одама хулоса роҳбарӣ мекунад яъне истифода мебарад фаҳмидед яъне ин мисли киноҳои фантастика мешавад яъне ҷин даруни одам медарояд ҷино аки бақувватанд ку бақувваттар мешавад одам ё ки хез карданаш 10 метр мешавад ё ки ягон қувваҳои зиёдӣ мешавад ё ки девона мешавад одам ра мегардад ба ин чиз ман 100% боварӣ надорам ва бибинед ҳамин ки ман бовариам накунам ба ин ҳеҷ кас ҳаққу ҳуқуқе надорад ки маро дашном кунад бибинед ҳамин абуҷаҳл бибинед ки чанд қадар бадӣ на танҳо барои паямбар ба гирди атрофи паямбар ба хеши табораи паямбар ба кулли мардум бадӣ кард абуҷаҳл не ҳамонро ки ҳақурат кард паёмбар як гапи бад назадааст гуфт ки ина худо
اینا تو خدا همون سوره روی کرد پیامبر گپی بد نزده است ویا پیامبر یک گپی بد نزده است امروز تاجیکای ما نه تنها تاجیکا مسلمان ها حتی میبروین از تاجیکا گیمه که هی تو زردشتی و مادر شما را پدر شما را خواهر شما را شما ایخیلین همین بهترین مسلمان همون مسلمان است که ضررش به یگون کس نه به سخن نه به کار نمیرسد همین زردشتیه یا که کوفیره یا که چیه همین گویی که گوش که خب همین عقیده تو هست بالا با پست تو میدونی خدا میدونه تمام آبادی میشود در تاجیکستان لیکن بدبختی ما چی است ما همین کونه میدرونیم باید که یک همین چه یک بچه درآمده است میگه که چی با بینی تا قوش میکنی همه جدا اینا بینی ما رو همین زدن گیریم فهمیدید خب به هر فشی حال گپ گپ خودت زردشتی هستی خودت زردشتی خب هستی من زردشتی هستم بچی Нет, من هیچی گفتن نیستم و مثال هر جوابی خودش میتیا شما مثال من نمیگم که من مثال خوندگی ما علم دارم ما قطعی سپورید کنم просто من همه امر معروف را بسیار گوش کردم درباره همین جین برای چی اگه ملای هستن که گفتگیان درباره جین در حتی من یک امر معروف گوش کردم که бисёртарги ҷинно дар ҳоҷатхона ҳастай гуфтанӣ ҳаст ҳамхелӣ ман амри маъруф гӯш кардам ки дар ҳоҷатхона даромадӣ бояд дар сара тоқӣ монӣ ё шабка ки ҷинно дар ҳоҷатхонаам ҳастанд як намудаш ман ҳамин амри маъруфа гӯш кардагиам ки ҳамин ҷин ту мегӣ ки мисол дар даруни одам айни хел сохти мисол использовать мекунанд физически да физически гуфтани мақсади ту ки физически использовать мекунанд меги ман ҳамин чизора ман намегум ки ман 100% бовар дорам не ки ҳамин чизое ки ман дидам просто мара барои чӣ ман як бори дига мегум ман илме надорам қатъи ту ман ҳозир ман тура доказат кунам чӣ кунам ман чизои фаҳмидагӣ ман мегум амма чизеро ки нафаҳмум ку ман эълон карда дар видео намегум ман прафу ман итам ман чизе намефаҳмидагӣ ман мепурсам ҳамурам мисол ни по прямой эфир кадом мулоеда ки ман метавонам мисол алоқамеро мепурсам бародар гӯш кунед аз шумо бародар о бача тоқат ки нали ҳамин шумо вақти ман гап нозада ман дарбораи тез гап зани дигару да гап раса ҳамин кадом домулое ки гуфтааст ки тоқи пӯшед дурни ҳоҷатхона дуроед ҷин намезанад ман намин кадом дудо вай ман намегум намезанад хубтарай мега ман фаҳмидагим ҳамин амри маъруфа вай сараша гов ҷиқидааст ҳамин тоқи монда дар ман гӯш ман шинавидам ҳамин амри маъруфа анамо амри маъруф касе ки ҳамин гапа гуфтагӣ аст вой барҳолаш вай беақл аст бесавод аст тамом бибинед кае ки ҳоҷатхона медурад иҷа яке аз хоҳишо ҳаст хоҳиш не аки чихегум барои худро аз ҳамин ҷин чӣ кардан шумо аз худо и тоқӣ и шуморо фоидаш нест и тоқӣ ягон маъне надорад фаҳмидед ягон маъне надорад ки шуморо и мисли чӣ мешавад агар ки ба ичи бовар кунед мисли тумор боре мешавад фаҳмидед як либос шуморо аз ҳамин шайтон ё ки аз худо хулуса чӣ мекунад муовизат мекунад иш тумор боринааст и дуруст нест пеш аз ҳоҷатхона дуромадан як калима ҳаст аъузу биллаҳи минал қубси вал қабайс аъузу биллаҳ яъне худованди карим аз қубсу қабайс яъне аму ҷинну чиз мара чиз ки дыр ки тамом фаҳмиди аъузу биллаҳи мина шайтони раҷим тамом и дигар ягон мо хоҳиш мекунем танҳо аз худо и касе ки домулҳое ки и гуна гапҳоя мезананд оё чӣ бовар намекунанд дуруст намегӯянд бовар накунед ассалому алайкум ака ва алайкум ассалом нашуд яъни форма дар таҳорат или ҳоҷатхона рафтанда ҳамин аз 2 рӯз пеш ман дар обшит зиндагӣ менамудам москвада даромадам ҳамихе даромаданӣ будам танаи лич шортик дорам халосҷа акаи ӯзбекистони мулло ҳамиҷа ҳоҷа пешдиро намоз мехонем гуфт ин хеле надоро ки мақсад ба ҳамн раси гуфт ки мақсад аллоҳ дар қуръон навистаги ира мақсад ҷиннат мезанад гуфта ҳами танаи лич ки ту бидро ӯ гуфт ки мақсад дар қуръон ҳами гап омадагия хуб мақсад шумо гуфтед ки мақсад ранги сипар чӣ менам ман гуфтам чӣ хел мақсад
ҳамин моро нигаҳ медоро ки ҷин надоро ки ӯ гуфт мақсади аллоҳ гуфт агар бихоҳӣ нахоҳӣ бояд ира бикунӣ дар сари 10 тоқӣ ки ба бидро гуфт бупуш формота худое ин чандта домулои хеле ақида дошта боша бовар кунед намедонам ба худо дар Россия ҳамин бол дар Россия дар Москва ин домулои тоҷик буд ё ки дигар миллат буд чӣ буд ӯзбекистонӣ ҳамин хебо гуфт ки ин дар китоби Қуръон омада хоб худу то чӣ фикр доред гуфт ки бо дар китоб ман худу фикр ма гуфтам шумо мақсад ҳамин форма моро чӣ хел наҷот метаҳад ҳамин ҷин чие ки моро мақсад наҷот метаҳад ки ӯ хушам суол мара ҷавоб надод ин гуфт ира аллоҳ гуфта гайра ман нагуфтам гуфту темара рӯз карда мақсад ҷошда рӯз кард ман гуфтам ин чӣ хел моро ман худам ҳамин хел мененедам ин чӣ моро рол да бозӣ наменоха формат чӣ ягом чиз ира то кард материал хоб ташаккур гуфт ки ин дар китоби Қуръон омада агар бародар майли гӯяча майли хеле домулҳо ман майлаш мегӯму меравам кори худам мекунам хоб ба ҳар ҳол бародари гиромӣ инаи европеец пайравҷон ку марҳамат чӣ ҷавобте ки бо худат хубтар медонӣ гап нест бародар раҳмат нав шумо гуфтед ки мисол дар Европа ё ки дар Россия шумо дидед ки ягон каса ҷин задагӣ мисол ҳамира гуфтед ту давлатҳои христианира ту ба ин ҷинзадаву ҳамин чӣ ту гуфта мешавад ки ту дар ҳамун ҷо нигоҳ кардӣ ки ҳамин христианҳо надоранд ҳамин ҷинзадаву ҳамин чӣ хулосаи худта бировардӣ ки значит ҳамин нест охир давлатҳои мусулмонира фақат гуфтӣ ҳамин ҷинзада доранду чӣ доранд давлатҳои мусулмонӣ ба худо бовар доранд ба Қуръон ба чӣ бовар доранд ба ҳамин ҳисобае ку охи ҳеҷ вақт христиан ҷинзада гуфта пеш як муллои тоҷик намебарад ку биё ҳамин ҷини ҳамира бурор вай худаш христиан ай ва ё ҳамин ҷинзадаам бошанд байлниса мебаранд девона гуфта маҳкамашон мекунанд ҳамин чӣ ҳам боша амода ки боша мисол дуо мехонанду чӣ мехонанд мо назари мо ба Қуръону ба шариат омадаги ку мисол девона як касал меша чӣ меша байра мехонанд чӣ мекунанд а ту европеец ки чиё одаморо христианора ту дар мусулмоно баровар кардеси ки чива ё надоранд ҷинзада ва ё дам ҳаст лекин ва ё ҳамин чиза бовар надоранд ва ё ба медисина сразу больницаву ини хеле чизода мебаранд ҳамодам пур ин ҳамин Россияда ҳазорта ҳамин рӯзи дароз мебинем ҷинзада лекин ва ё ҳамин ҳамора больница мебаранд ягон пеши моло намебаранд хоб бибинед шумо мегӯед ки давлатҳои мусулмонӣ ба худо бовар мекунанд аммо давлатҳои аврупоӣ яъне масеҳӣ ҳастанд онҳо ба худо бовар намекунанд ҳамира дар назар доред конечно ҳамодам ҳаст ҷинзада ҳамин агар чӣ қатъи бигирӣ бибинед масеҳӣ масалан гӯяд ки ман ба худо боварӣ мекунам